мусобиқаи волейбол миёни бонувон бахшида ба рӯзи модарон ба анҷом расид. ҳамкорони мо дар рӯзи охири мусобиқот иштирок намуда аз рақобатҳои даври ниҳоӣ ва маросими ҷоизасупорӣ гузориш омода намуданд. мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба волейбол миёни бонувон байни вазорати идораҳо ва ташкилоту муассисаҳо инчунин дастаҳои касбии шаҳру ноҳияи ҷумҳурӣ ба анҷом расид. бозиҳо барои ишғоли зинаҳои ифтихорӣ дар толори муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявӣ омодагии дастаҳои мунтахаб сурат гирифт. барои муайян намудани барандаи ҷом дар миёни дастаҳои ғайрикасбӣ тимҳои волейболи занонаи вазорати корҳои дохилӣ ва кумитаи давлатии амнияти миллӣ байни ҳам рақобат намуданд. ҳарчанд ин ду даста дар миёни волейболбозони ғайриҳирфаӣ бозӣ карданд, аммо бо вуҷуди он бозии бисёр ҳам хубу диданӣ ва зебо нишон доданд, ки мухлисон низ аз тамошои ҳунари волои онҳо ба ваҷ омаданд. дар ниҳоят дастаи волейболи вазорати корҳои дохилӣ дар финал бо ҳисоби 3-0 ғалаба намуд. дар миёни дастаҳои волейболи касбӣ бонувони душанбе ва вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон барои дарёфти мақоми аввали мусобиқа муборизаро оғоз карданд. дар ин мусобиқа низ рақобат аз ибтидо то ба анҷом баробар ҷараён гирифт ва дар ибтидои бозӣ дастаҳо сетои аввалро байни ҳам тақсим намуданд. баъдан волейболбозони бадахшӣ тавонистанд, ки дар ду сети боқимонда дастболо гардида дар маҷмӯъ бо ҳисоби 3-1 ғалаба намоянд. мавриди зикр аст, ки барои дастаҳои иштирокчӣ раёсати кор бо мактабҳо ва иншооти варзишии шаҳри Душанбе, ки масъулияти баргузории мусобиқаро ба ӯҳда гирифта буд, шароити мусоид фароҳам овард ва барои бонувони варзишдӯсти кишвар давоми бештар аз 1 моҳ иди ҳақиқии варзишӣ фароҳам сохт. дар асоси нақшаи кори мақомот ҷираи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе барои соли 2021, ки бо қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ тасдиқ гардидааст, муассисаи давлатии раёсати кор бо мактабҳо ва иншооти варзишии шаҳри Душанбе мусобиқаи волейболи касбӣ ва ғайри касбиро байни бонувони вазорату кумитаҳо ва ташкилоту муассисаҳо барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи модар аз 10 феврал то 5 марти соли 2021 дар шаҳри Душанбе баргузор намуд. соли 2017 ва 18-19 20ро гирем, агар дастаҳо то 25 даста ширкат варзида бошанд, дар соли 2021 чихеле ки қайд кардем 42 даста ширкат варзидаанд. баъд аз анҷоми бозии ниҳоӣ маросими пӯшидашавии мусобиқаи ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба волейбол миёни бонувон баргузор гардид, ки дар он роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе, намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш ва масъулони варзиши пойтахт иштирок намуданд. барои иштироки фаъолонаашон ба як қатор дастаҳои фаъол сипосномаҳо тақдим шуд. баъдан дастаи волейболи кумитаи омор, ки зинаи 4-ро ишғол кард, бо ифтихорнома ва маблағи пулӣ 5000 сомонӣ қадрдонӣ гардид. ва дастаи сайроясати маорифи шаҳри Душанбе, ки зинаи 3-уми ифтихориро ба даст овард ва бо медалу маблағи 10500 сомонӣ сарфароз гардонида шуд. ва дастаи кумитаи давлатии амнияти миллӣ бошад, дар баробари медалу ифтихорнома инчунин мукофоти пулии 13500 сомонӣ тақдим шуд. дастаи вазорати корҳои дохилӣ, ки барандаи ҷоми раиси шаҳр дар байни дастаҳои ғайрикасбӣ шуд, бо мукофоти асосии 16000 сомонӣ сарфароз гардонида шуд. хушбахтона мо дар ин мусобиқаи ғайрикасбӣ байни занон волейбол бозӣ кардем ва сазовори ҷои аввалам гаштем. боиси ифтихор аст барои мо кормандони мақомоти корҳои дохилӣ, ки дар чунин мусобиқаҳо иштирок намуда сазовори ҷои аввал мегардем. ин бори дуюм аст, ки мо дар ин мусобиқа иштирок намуда сазовори ҷои якум мегардем. ҳамин тавр дар миёни дастаҳои касбӣ медалҳои биринҷии мусобиқоти мазкурро дастаи вилояти Суғд соҳиб шуд. дастаи Душанбе 1 ва ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба волейболро имсол волейболбонувони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба даст оварданд. худор мешавем, ки дар миёни дастаҳои касбӣ низ барои ҷои аввал 16000 сомонӣ, барои зинаи дуюм 13500 сомонӣ, зинаи сеюм 10500 сомонӣ ва ба ишғолкунандаи мақоми 4-рум бошад 5000 сомонӣ тақдим карда шуд, ки ин омил бо мақсади ҳавасмандгардонӣ ва ҷалби ҳарчи бештари бонувон ба варзиш равона шудааст. мо кӯшиш кардем, ки дар ин мусобиқа ҷо гирем. рақибони мо бисёр сахт бозӣ мекунанд. хай мо ба ин мусобиқа тайёрӣ дедем
که برای به جای همین اومدن جای یکم گیریم.